ҳукумати тоҷикистон аз рӯзаи аввали даврони соҳибистиқлолӣ ҳифзи иҷтимоӣ гурӯҳҳои ниёзманду осебпазири аҳолиро ҳамчун самти асосии сиёсати хеш муайян намуда ҳадафи муҳимтарин қарор додааст. пешвои миллат эмомалӣ раҳмон аёдати шахсони яккаву танҳо табақаи ниёзманди ҷомеа ғамхорӣ нисбат ба ятимону бепарасторонро аз фазилати неки инсонӣ унвон карданд ва пайваста масъулини мақомоти маҳаллӣ, корхонаҳу ташкилот ва шахсони саховатмандро баҳри анҷоми амалҳои хайру савоб ҳидоят менаманд ва иқдомҳои хайр ба ҳукми анъана даромадааст. бо ташаббуси роҳбарияти меҳмонхонаи ситораи Хуҷанд ва иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ беш аз 100 нафар сокинон аз кумитаи маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд ва ҷамъияту деҳоти Нӯи Боҷонғафуров аз оилаҳои камбизоат ба ғамхорӣ фаро гирифта шуда кӯмакҳои яквақтии маводи ғизоӣ тақсим намуданд. албатта ин кӯмак ман фикр мекунам ки мо кӯшиш мекунем ки ҳар моҳа низ ташкил мекунем ва он нафароне ки дар ҳақиқатан эҳтиёҷ доранд ба кӯмаки иҷтимоӣ бо ҳамроҳии коркунони мақомоти иҷрои ҳукумдавлати шаҳри Хуҷанд якҷоя аз ҳолу аҳволи онҳо бохабар шуда ин кӯмакҳо расонида мешавад. маводи ғизоии ниёзи аввал орду равған, шакару маҳсулоти нонӣ барои ҳар як оила дар доираи амалҳои хайру савоби соҳибкор Рустам раҳматулло ҳар моҳа пешбинӣ шуда аз ҷониби ин шахси саховатпеша давоми фаъолияташ тӯи арӯсию домодӣ, навхонадорон, хатнасури дӯстроякон аз оилаҳои камбизоат гузаронида шуда имрӯз низ аз кӯмаки соҳибкор бархурдор гардиданд. минбаъд низ мо тасмим гирифтем ки зиёда аз 500 нафар он нафароне ки ба кӯмаки иҷтимоӣ муҳтоҷ ҳастанд, яъне ба ҳар як соҳибкор 10 нафарӣ вобаста карда мешавад ва ин соҳибкорон ҳама ҳар моҳина, яъне сари моҳба ба ин табақаи ниёзманд ба маблағи 300 сомонӣ ба он яъне хурду хӯрок харид карда ба онҳо дастрас карда мешавад. амалҳои хайру савоб, дастгирии оилаҳои камбизоат, кӯмаки ҳармоҳа бо маводи ғизоӣ аз ҷониби шахси саховатпеша Рустам раҳматулло дар доираи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон анҷом дода шуда, ин иқдом имкон медиҳад ки шароити иҷтимоии ин оилаҳои камбизоат беҳтар гардад. ин амали шоистаи соҳибкорони шаҳри Хуҷанд шаҳодати он аст ки давлату ҳукумат ва ашхосе ки дили вуҷудашон меҳру муҳаббат аст, парастору ғамхори доимиянд.